ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. имрӯз 20 декабри соли 2022 1000 рубл бо қурби давлатӣ 151 сомонӣ бо қурби интиқоли маблағи Алифбонк 147 сомониву 50 дирҳам қурби рубл мутаассифона бениҳоят поён фуромад ва дар имрӯза навормон 11 та хонаи фурӯшӣ ва 1 та хонаи иҷора мешавад аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бухтар ва ғайра. Нархҳо ҳамагӣ аз 45 000 сомонӣ сар мешаванд. Як хонаи заминӣ мебошад дар ноҳияи Хуросон, хонаи рақами 2 ҳаст ва имрӯз пешкаши шумо мегардад. Хонаи иҷора бо таъмири беҳтарин дар маркази шаҳри Душанбе, якхонага ки метавонед духонагаам кунед дар галубои экран рӯ ба рӯи пайкар байни Ватану Танка. ҳавлии фурӯшӣ дар наздикии бозори фаровони шаҳри Душанбе, духонага дар наздикии Танка шаҳри Душанбе, панҷхонага дар Правсоюз ва инчунин ҳавлии фурӯшӣ дар Колхози Россия ва дигар хонаҳои фурӯшии хуб ва строчнӣ. Барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки варианти хуба аз даст надиҳед, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои навимо бохабар бошед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор бошад, ба рақамҳои барои реклама 907 145515 танҳо дар WhatsApp биёед ки мо муроҷиат кунем. бисёр бад гап намезанем, рафтем, лекин пеш аз саршавии навор як рекламаи кӯтоҳ. ин реклама танҳо барои занҳо мебошад. мехоҳед дар хона нишаста соҳиби маблағи муфид гардед, пас ба шумо ширкати Faberlic-ро тавсеҳа медиҳем. дар ин ширкат тамоми маҳсулоти хонаро ёфта медонед: либосҳои кӯдакона, либосҳои занона, косметика ва ғайра. нависонед, ҳамаашро мефаҳмонанд. кор дар компания Faberlic тариқи телефон. ойлик аз 700 то 7000 сомонӣ шуморо регистратсия мекунанд, корро мефаҳмонанд, туҳфа метиҳад компания Faberlic. барои қадами аввал, барои дуюм қадам, сеюм қадам туҳфа мегиред, ойлик мегиред, метавонед директор шавед ва ойлику бонусҳо гиред. хубии ин кор дар он аст ки дар хона нишаста кор мекунед. барои маълумоти бештар ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. WhatsApp доранд, танҳо занҳо муроҷиат кунанд. хонае ки ба иҷора спорида мешавад дар шаҳри Душанбе, духонага мебошад бо масоҳати 55 метри квадратӣ дар сеюмо шонаи бинои новостройка. бино дар рӯ ба рӯи бизнес-центри Созидания ҷойгир аст. байни Садбарг ва гардиши фурудгоҳ доми Бахтзе мебошад. Бахтзе, кадоме надонад, ин яке аз беҳтарин ширкати сохтмонии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. бениҳоят коршон хуб аст ва худи хонаам чӣ хеле ки мебинед, шароити беҳтарин дорад, таъмири беҳтарин дорад. минтақаи бениҳоят хуб аст. ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳову садикҳову донишгоҳову супермаркетҳо дар худи ҳамин бинои маҷмаи истиқоматии Бахтзе супермаркети пайкар аст ва ғайра. хулас ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҳастанд ва нархи ҳармоҳа иҷора пулиш 6000 сомонӣ мебошад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, занг занед, пурсон шавед. хонаи заминӣ дар ноҳияи Хуросон, деҳаи Меҳнатобод. тамошобинони гиромӣ, дар ин ҷо дар умум 12 сотиқ замин аст, лекин метавонед 6 сотиқи харидорӣ кунед. яъне якум қисми ҳавлӣ 6 сотиқ замин аст, як дар хона дорад, коробка дар треза надорад, нархаш бошад 45 000 сомонӣ. ва дуюм қисми ҳавлӣ вай як оғил дорад, дарозиш 10 метр, паҳмиш 4 метр, ваям 6 сотиқ замина, ваям нархаш 45 000 сомонӣ. ҳардуш дар як замина. касе ки хоҳад ҳардуша як ҷоя харидорӣ метавонад кунад, яъне обши 12 сотиқ замин мешавад, як дар хона, як оғил, обши 90 000 сомонӣ, ё ин ки алоҳида харидорӣ мекунед 45 000 сомонӣ. марҳамат дӯстони азиз, нархи ҳавлӣ, нархи хонаи заминӣ боз муомила мешавад. замин ҳарфи ГА забор дорад, сменблоқатия, дар наздикиш мактаби дуҳушонага ҳаст, боз магазини дуҳушонага. марҳамат. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, занг занед, пурсон шавед. ба тамошобинони гиромӣ боз хотиррасон мекунем, рақамҳои Россия WhatsApp доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар ҷои бывши галубои экран ҷойгир аст, рӯ ба рӯи пайкар, кадоме надонад, байни Танкаву ва Танда ҷойгир аст. минтақаи хуб мебошад, ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе. якхонага бо масоҳати 48 метри квадратӣ дар шашумо шонаи бинои новостройка. худи бино аз 16 ошона иборат мешавад, аммо
сохтмон дар ҳолати котлован қарор дорад, яъне сохтмона нав шурӯъ кардагиянд. хона коробка албатта. нархи хона бошад 249 000 сомонӣ. срочно фурӯхта мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат. тамошобинони гиромӣ, боз хотиррасон мекунем, хона дар котлован ҷойгир аст. котлован чӣ хеле ки медонед, ҳам хубии худша, ҳам камодиҳои худша дорад. ҳавли фурӯшӣ дар ноҳияи Фаҳробод дар Карамандӣ ҷойгир аст. 8 сотиқ замин, 2 дархона, колодец дорад, склад дорад. нархаш ҳамагӣ 175 000 сомонӣ мебошад. боз савдо мешавад. документош ҳамаш 100%, мегӯяд Союбуш. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар чун ҳар вақта занг зада пурсон шавед. ҳавли фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, маҳаллаи Афғоно мебошад. тарафи бозори фаровон аст. 7 сотиқ замин, 5 дархона, документош нав кардагиай, ҳамаш қоидави 100%. масоҳати бино 163 метри квадратӣ. нархош бошад 550 000 сомонӣ мебошад. хона срочно фурӯхта мешавад. тамошобинони гиромӣ, нархош аввал 610 000 сомонӣ буд, лекин ҳозир аз сабабе ки срочно фурӯхта мешавад 550 дакадан шуд. марҳамат тамошобинони гиромӣ, фурсатро аз даст надиҳен. дар наздикии ин минтақа, яъне дар наздикии ҳавлӣ ҳама чизҳои даркорӣ ҳаст. дар он ҷо ҳам мактабу мағозаҳову бозори фаровон дар наздикиш аст. хулас ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии ҳавлӣ ҳаст. марҳамат, занг занед, пурсон шавед. ҳавлӣ срочно фурӯхта мешавад. замини фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ дар Нефтяник ҷойгир аст. Муҳимкач 6 сотиқ замин, 4 дархона, дарунуш санг шебен пур кардагиай, боз як дулан шебен аст. санг ҳаст. як тарафуш маҳкамаи об ҳаст. сталбаҳо гузарондагиянд, ба наздики сим мегузаронанд, мегӯяд Союбуш. документош 100%, нархуш 85 000 сомонӣ. боз муомила дорад. илтимос харидорҳо занг зананд, беҳуда занг назананд, мегӯяд Союбуш. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. рақамҳои Россия, рақамҳои WhatsApp мебошанд. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар дар 14 микрорайон ҷойгир аст. дар доми навастройка ки иборат аз 6 ошона мебошад. хона дар 1 ошонаш ҷойгир аст. ба тамоми чизу чораш фурӯхта мешавад. қолин, телевизор, холодильник, кондитсионер, кухонный гарнитур, газовая плита, спальный гарнитур бо матраси медицинский. ҳама чизош меистад дӯстони азиз. ҳамин медроиву зиндагӣ мекунӣ. дом қарор дорад дар 14 микрорайони шаҳри Бохтар. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран дӯстони азиз. духонагаи тоза мебошад. ванна, туалет, кухни ҷудо-ҷудо, 51 метри квадратӣ. ин хонада ҳичи намекунед дӯстони азиз. медроину зиндагӣ мекунед. бино техпаспортам дорад. марҳамат, хулас варианти хубай, аз даст натиҳен. нархиш 365 000 сомонӣ мебошад. бо кам тараки дига савдо дорад. хона дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. чӣ хеле ки аз суратҳо маълум аст. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. занг занед, пурсон шавед. ва тамошобинони гиромӣ, рақамҳои соҳиби хона WhatsApp доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, духонага бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар 4 ошонаи бинои советӣ. хона таъмир дорад ва ҷойгир аст дар наздикии танка, пушти махозаи Ёсин. дом 4 ошонаи кирпичӣ мебошад. хонаҳо дарун ба дарун. ванна, туалеташ якҷо аст. балкони калон дорад. бо оби гарму хунук таъмин аст. хона бо чизу чораш савдо мешавад. срочно фурӯхта мешавад бо нархи 360 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 5 хонага бо масоҳати 100 метри квадратӣ дар 4 ошонаи бинои советӣ. хона таъмир дорад ва ҷойгир аст дар Правсоюз. аниқтараш гӯем кӯчаи Маяковский, дуюм дом аз роҳи Калон. худи бино аз 4 ошона иборат аст. соҳибуш маълумотҳои бо забони урусӣ навистагиам. барои ҳамин маям бо забони урусӣ мехонам. Не хрущевка, все комнаты раздельные,
большая гостиная 30 квадратных метров, большая лоджия 8 квадратных метров. Крыша не течет, сделан капитальный евроремонт, центральное отопление во всех балконах, пластиковые двери, окна и встроенные шкафы, домашний интернет, Wi-Fi и кабельное ТВ. Квартира продается со всем имуществом, вся мебель, кухонный гарнитур, уголок, стенка и мягкая мебель. Бытовая техника, огромный холодильник Samsung, 2 кондиционера, 18 и 12 кубов, стиральная машина Samsung на 7 килограмм, 2 телевизора Samsung. Зайди и живи. Под домом парковка авто и остановка маршрутного такси 1, 10, 16, 27, 7, 13 и 19. Ҳамин намуд маршрутҳо ҳастанд. Рядом парк Мироненко, школа, детсад, поликлиника, спортивный комплекс, базар, торговые магазины и мечеть. Ориентир проспект Саади Шерозӣ, круг 33, Моҳина, кӯчаи Маяковский, доми 5. До центра города 5 минут езды. Меюгад Суйбуш. Оплату можно и в рублях в России. нархи хона бошад 756 000 сомонӣ. Марҳамат дӯстони азиз, рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, занг занед, пурсон шавед. ва тамошобинони гиромӣ, боз хотиррасонтон мекунам ки ин эълона ростиш ай сомонтиҷама гирифтам. ба хотире ки бениҳоят бисёр подписчикомон имена ҳам хеле хонаи хоҳиш кардаги буданд, чанд клиентомон хоҳиш кардаги буданд, заказ кардан, ба ҳамин хотир мондед дӯстони азиз. ҳамин чиза мехостум то ки шумо донед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. Як хонага бо масоҳати 38 метри квадратӣ дар чорумо шонаи бинои советӣ. хона таъмир дорад ва ориентир мороженое 12. нархаш 210 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. ду хонага бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар 5 шонаи бинои советӣ. хона таъмир дорад ва ҷойгир аст дар 12 микрорайони шаҳри Хуҷанд. нархаш 340 000 сомонӣ савдо дорад. ҳавлии фурӯшӣ дар колхози Россия аз рӯи ҳуҷҷат дар ноҳияи Рӯдакӣ дохил мешавад, лекин ба шаҳри Душанбе бениҳоят наздик аст дӯстони азиз. ҳамун колхози Россия мебошад. 4 сотиқ замин ва 10 дар хона ҳаст. тамошобинони гиромӣ, бовар кунед, бениҳоят нақшаи ҳамин ҳавлӣ хуб аст. беҳтаринам гӯем мешавад, ҳамин ҳавлия сиёмкаш дар каналмон ҳаст. ман садгаша дар комментария ҳамин видео мемонам, ҳатман дар омада тамошо кунед. ин тавсияи барои шумо. ҳамон проекти хонае бинед, дар ҳақиқат проекташ беҳтарин аст, ҳамон нақшае кардаган аҷоиботай. дар оин тамошо кунед, нархаш 85 000 доллар мебошад ҳозир. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, занг занед, пурсон шавед, ҳавлӣ фурӯхта мешавад, нархаш барои харидорҳои аниқ сав мешавад. марҳамат. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. кадоме ки ҳамин видеоро то охира тамошо кард, дар комментария рақами хонаеро монед ки ба шумо бисёртар аз ҳама маъқул шуд. яъне ҳамин кадом хонае ки дар ҳамин видео ба шумо бисёртар маъқул шуд, ҳамон хона ё ки рақамшо нависен, ё ки дар бораи ҳамон хона нависен. мо хонда ҳамаи комментариҳои шумо мехонему, лайкҳои худамонро мегузорем. акнун мехостум як ду хабарро ба шумо гӯям, яъне оиди ду масъала хайтон гап занам. якум масъала, ин масъалаи хонаҳо мебошад, яъне ман мехоҳам максимали хайтон честни бошум, ростгӯй бошум. ҳамон дута хонае ки аз шаҳри Хуҷанд буд ва я ман аз сайти Сомонтиҷа гирифта дар ҳамин навор мондум. ба кадом хотир? ба хотире ки дар комментария пештара навормон чута чанд кас бисёр одамо, бисёр подписчикомон хоҳиш карданд ки аз шаҳри Хуҷанд бисёртар хона шавад. аммо рости гап, ростша мегӯям, аз шаҳри Хуҷанд мо қариб ки ягон хона пешниҳод намекунам. барои мисол эълон монанда ягонта хона на танҳо аз шаҳри Хуҷанд, балки аз тамоми вилояти Суғд умуман қариб ки ба мо хона пешниҳод намекунанд. ба ҳамин хотир то ки ҳамон одамо гуфтагишонро рад накунам, ба ҳамин хотир ман аз Сомонтиҷа ду тами эълона гирифтуму дар ҳамин видеомон мондум. дуюм масъала, ин масъалаи албатта ки ҷоми ҷаҳон мебошад. кадоме ки финала тамошо кард, хай метавонед дар комментария фикротонро оиди финал нависен. аҷоибот гузашт, дар ҳақиқат аҷоибот гузашт. гуфти як одам ки самый эмоциональный финал за всю историю, дар ҳақиқат бениҳоят аҷоибот бозӣ гузашт. албатта ки орзуи ман буд ки Марокко финал барояд, ғолиб барояд. хай мутаассифона нашуд
ва бозиро дидем, бозӣ аҷоиб буд, гузашт хеле шуд. Ман то ин дараҷара бозии зур найдагӣ будам. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. То боздид барори кор худо нигаҳбон. худтона эҳтиёт кунед.